алейкум, подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба канали Хӯрик Навард. Барои як фикри хуб ба шумо пешниҳод мекунем. Чема изолента кардан метавонед ине хеле обични кемпи гиред. И хубиш чия ина нигоҳ кунед. Мисол нами изолента қати ҳамиёра пайваст мекунед, ҳами шнури 220 тез ай суби гармии тен тез қоқ мешава. Анака нигоҳ кун. Нигоҳ кунед, мо ба шумо чӣ пешниҳод мекунам. Чӣ варианти хубай ина мисол. Ина мепечонем. Обични мисол печонем. Я хело бо тори ҳами изолента мекунам. Тиша. Ҳам холаш када. Ина. О, тамом буда. Ана, мо ина. Майли, хоб афа. Ина нигоҳ кун. Нехе мо ҳам як зарунде. И термоусадкаш меган. Биёен мисол ҳами чиз метраш 10 сомона чанд сумида гирем. И бисёр кортон хуб. Чанде жӯш кишид, бо ҳам қаҷиқидан мегирад, тез абриф намешавад мечна. Ина мо як таша уже тайёр кардем, бо метонем айтори изолента кунем. Ана мегзарем ба диимш. Диимша. Диимшам ранги ҳами мекунем. Ина. Хелеш надо, а? Просиде сахар. На. Kozdan gibi. Ина ишам кардем барои. Ин вариант беҳад хубе. Не, вай камбудӣ дора, вай кор намекунам. Вай тамом кардам айянамон. Ана даш. Ина ба воситаи зажигалка мо ҳамин чизора пайванд кардем. Ана мисол сӯзондем, и уже меҷиқа термостат. Яъни термоусадка бигем. Ина бо айтори изолента мекунем, бо барои безопасность, бо вообще мустаҳкам меша. Изолентаи холӣ ки куне бикуне, изолентаи холӣ метавона қоқ шава. Қоқ мешава, бо ҳамин чиз тез абриф меша, тез бигем замикани мекунад. Ана кунем. Бо мо барои безопасность айтор изолента мекунам. ҳамин чизро мақсади хулоса, ҳамин мақсади видеои мо ҳамин чизро бикунед. ҳамин кора шумо аҳамияте кора ба качество мекунед, зато хизматона мекунад. Ина мо чизмон тайёр шид. Ина подключениша ҳамашам кадагем. Онаям мебурорем. Исан. Симам намебуроди. Мусрой дураша партоем. Ям қакор. Ана як кори дигарам аҳамияти ҳамин ношикои ҳамиё. Ина мо хеле резини задагем. И барои мештара мо як аз харидем, ҳам хеле худаш дуд. Метавонед болт передумат кунед. Ҳамин ба ҷои ҳамин чиз болт ки насӯзад. Ин